Ҳамсуҳбати ман Течи Саламон, бозингари дастаи Равшани Кӯлоб. Аввалан шуморо табрик мегӯем бо он ки дастаи Равшани Кӯлоб дар давраи аввали мусобиқот, чемпионати Тоҷикистон, ҷои аввалро гирифтааст ва дар ин ҷо қисмати шумо бузург аст. Дар бораи худ ду сухан гап занед. Ман ном Соломон Течи, Равшан команда бозӣ мекунам. Ози Равшан футбол зулай. Мегум, иншааллоҳ, Равшан дута чемпион мешава. Мегум ки балечи ама балечи Таҷикистон, Равшан балечи зулай. Ма кати ама балечи проблем анастай. Мегум, Равшан дута чемпион мешава. Ташаккур. Аз куҷо забони тоҷикиро ёд гирифтӣ? Кай омадӣ ва дар забони тоҷикиро чӣ хеле хеле омӯхтӣ? Ози ма яксола клуба, яксола Таҷикистона. Ози кам кам мефаҳмам, бисёр нера. Қати мухлисо гап мезанӣ? Бачаҳо қати чӣ? Бачаҳои даста қати? Ма қати ама ошно, ошно, ма ошно, бисёр ошно. Ба забони тоҷикӣ гап мезанӣ? Ова, ова. Ова мегӯ. Ду калимаи дигар ба забони англисӣ гап зан дар бораи худата, about. Okay. My name is Solomon, Solomon Techi. I'm from Ghana. I play football in Georgia, Tbilisi in Georgia, Russia side. Then I come to club. I don't know in Tajikistan. I know only club. So always I'm very happy in club. No problem about me in club. So I'm thinking that always I'm thinking football. Where Ravshan two times champion in Tajikistan. How many years old? Yeah, 21 years old. Бисту як сола. 21 сола. Ҳоли оиладор нашудӣ? Зан нагирифтӣ? Не, не, ма майда, ова, ова. Ма ози бози футбола тамома. Тамом. Дар Гана кӣ ҳаст унҷа? О, Гана, Гана, оча, опа, ама дорам, о, оча, опа, ама дорам. Дар Тоҷикистон ту чиро дӯст медорӣ? Бод хӯрок? О, акора шоробо, манту, ош, паров, ама деунаша, зулай. Нағз мебинӣ? Ова, ова, ова. Ташаккур, саломат бошӣ, муваффақ шав.